Нозил Носиров дар шаҳри Турсунзода роҳбари маҳфили кулолгариро ба уҳда дорад. ӯ имрӯз дар чорабинии фарҳангии намоиши ҳунарҳои мардумӣ маҳсули дастони хешро ба маърази тамошо овардааст. маҳфили кулолгарӣ дар шаҳри Турсунзода, ки дар заминаи муассисаи таҳсилоти иловагӣ фаъолият мекунад, беш аз 50 нафар кӯдакону наврасонро ба омӯзиши ҳунари кулолгарӣ ҷалб намудааст. ин ҳунари қадим, ҳунари аҷдодӣ кешро барои насли наврас меомӯзонем. чорабинои бузурги фарҳангӣ гузаронида мешаванд ва баҳри ҷалби меҳмонони хориҷӣ ва инчунин тамоми сокинони кишвар ки дар таърих ва фарҳангу маданияти кеш бетараф нестанд бисёр аҳамияти бузург дорад ва баҳри тарғиби ҳунарҳои мардумӣ ва ба маърази тамошо гузоштани тамоми дастранҷи ҳунармандоне ки дар ин минтақаҳо кору фаъолият доранд як чорабинии бузургеро ташкил намуданд. дар шаҳри Турсунзода бахшида ба эълон шудани соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва чорабиниҳои фарҳангию фароғатӣ ба нақша гирифта шуда гузаронида мешавад. дар ин ярмаркаи намоиши молу маҳсулот кормандони хона-интернати пиронсолон ва маъюбони шаҳри Турсунзода бо маҳсули дастони хеш аз қабили қарамадӯзӣ, кашидадӯзӣ, дигар ҳунарҳои мардумӣ ки эҳтиёҷ ба муаррифӣ доштанд ширкат карда истоданд ва маҳсули ҳунари худа ба сокинони шаҳри Турсунзода ба маърази намоиш гузошта истоданд. дастгирии сиёсати пешгирифтаи роҳбарияти олии сиёсии кишвар асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад ки мо ҳама шаҳрвандони кишвар якдилона кӯшиш мекунем то сиёсати хиратмандонаи пешгирифтаи роҳбарияти кишвар бахусус пешвои миллатро ҷонибдорӣ бикунем. дар чорабинӣ кормандони корхонаву ташкилот намоиши ҳунарҳо аз қабили дузандагӣ, бофандагӣ, чӯбтарошиву кандакорӣ, пухтани хӯрокҳои миллӣ ва ғайраҳоро пешкаши сокинон намуданд. дар инҷа чорабиниҳо аз қабили кашидадӯзӣ, зардӯзӣ, ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ ба маърази тамошо гузошта шудааст ва чӣ хеле мебинед мардум ҳама бо як мароми хуб нек ин иқдомро дастгирӣ карда истодаанд. мақсади ташкил намудани чунин чорабиниҳои фарҳангӣ дар шаҳри Турсунзода ин барои дарёфти чеҳраҳои нав ва эҳё гардонидани ҳунарҳои миллӣ мебошад.